низоми додгоҳӣ натавонист маро ҳимоят кунад дар як соли охир чандин бор барои мадад муроҷиат кардам дар мурофиаи охир илтиҷо карда будам ки ӯро озод накунанд медонистам ки ӯ маро мекушад асели сию шаш сола аз қирғизистон ба таври мӯъҷизаосо зинда монд шавҳари собиқаш бо корт ба ӯ ҳамла карда гӯшу биниашро бурид ҳодиса рӯзи бистуи сентябр ва дар пеши чашми писараш рух дод дахолат ва занги як ҳамсоя ба милиса сабаб шуд ки асел наҷот ёбад ба бовари вакили мудофе агар додгоҳ ва милисаҳо бемасъулиятӣ намекарданд зан аслан осеб намедид тамоми қарорҳои додгоҳ барои як моҳ содир мешуд яъне мард бояд давоми як моҳ ба асел наздик намешуд вале мо дидем ки ӯ ин қарорҳоро риоя намекард ва нисбаташ ягон чора ҳам дида нашуд дар ин ҳолат кормандони милиса бояд санади дигаре таҳия карда парвандаро ба додгоҳ мефиристоданд вале ба иддаои вакил мақомоти масъул ин корро накарданд дар як соли охир додгоҳ бо қабули панҷ қарор наздик шудани шавҳари собиқ аселро ба ӯ манъ карда буд ба иддаои наздиконаш ҳеҷ кадоме аз ин қарорҳо иҷро нашуданд ӯ пайваста зани собиқашро шиканҷа ва таҷовуз мекард ба ҳори имсол бо талоши асел парвандаи шавҳараш то додгоҳ рафт вале додрас таҳдиду хатарҳоро ба назар нагирифта мардро шартан озод намуд наздикони асел муҷозоти додрасро талаб доранд онҳо набояд нисбат ба шахсе ки ду маротиба таҷовуз кардаву хоҳарамро ором намегузошт чунин тасмим мегирифтанд набояд ӯро шартан озод мекарданд мо муҷозоти додрасеро ки чунин қарор баровард талаб мекунем додгоҳ рӯзи бисту ҳафтуми сентябр қарори пешинаи худро нисбат ба шавҳари занбекор ва ӯро ба ҳашт соли зиндон маҳкум кард ин ҳукм танҳо барои ҷиноятҳои қаблии ӯ барои шиканҷаву таҷовуз баромад дар робита ба буридани гӯшу бинии зан тафтишот ҳанӯз идома дорад эҳтимол ҳукми зиндон тӯлонитар хоҳад шуд ба бовари ҳомиёни ҳуқуқ қазияи асел бори дигар исбот кард ки занон дар қирғизистон аслан ҳимоят намешаванд онҳо мегӯянд чанд рӯзи пеш як зани дигарро дар бишкек шавҳараш пайвандони зани фафтида ба ман занг зада хабар доданд модари се кӯдакро дар бандидор пайдо карданд ба бовари наздиконаш эҳтимол ин фоҷиа дар пайи хушунат сар задааст ҳомиёни ҳуқуқ маълум карданд ки ин зан ҳам пайваста аз сӯи шавҳараш таҳқиру шиканҷа шуда дар ниҳоят қасди ҷони худ кардааст ҳуқуқшиносон аз ҳукумат талаб доранд ки барои ҳимоят аз занону кӯдакон зудтар тадбир андешанд